мардихо давлат васан мудири шӯъбаи кор бо ҷавонони донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Хеле ки ба мо ӯзу маълум аст, имрӯз дар шаҳри Душанбе пойтахти азизи Тоҷикистон бисёр ҳам як мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ Гранд Слам Душанбе 2025 баргузор гардида шудааст ки ин ҳам боиси ифтихор ва сарфарозии ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аст ки имрӯз Тоҷикистони азиз дар арсаи байналмилалӣ бо чунин як гузарондани мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ нуфузу мартабаи худро боз ҳам дар миқёси ҷаҳон баланд мекунад. ин ҳама ғамхорию дастгириҳо аз ташаббусу иқдомҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон аст ки имрӯз Тоҷикистони азиз бо иқдому ташаббусҳояш дар ҷаҳон бисёр як кишвари сулҳхоҳ, кишвари варзишдӯстор эътироф гардидааст. ва бубинед таълори имрӯзаи барҳаво дар фазои бисёр ҳаммухамтани бисёр зиёд аст ки имрӯз ҳар як шаҳрванди мо имрӯз ифтихор мекунад ки дар пойтахти азизи мо чунин як мусобиқаи сатҳи баланд Гранд Слам Душанбе 2025 баргузор гардида шудааст. ва меболад ки мардуми тоҷик аз қадимулайём ба кушти зудо бисёр ҳам шавқу рағбати зиёд доранд. ва мо умеди калон дорем ки парчамбардорони мо дар ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ нуфузу эътибори Тоҷикистони азизро боз ҳам баланд бардошта ва барои парчами Тоҷикистони азизро муаррифӣ кардан бисёр ҳам як нақши муаззин меёфтанд. ва мухлисон ҳаводорони ин намуди варзиш барои дастгирӣ намудани тими ҷудои Тоҷикистон ки маас бо дастгириҳои президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Исмоили Маҳмадзоҳир ки ин риштаи варзиш дар як муддати кӯтоҳ ба бисёр ҳам як муваффақиятҳо ноил гардид. ва боварии комил ҳам низ аст ки дар ин мусобиқа имрӯз дастаи зудокорони мо як маҳорати хуби варзишӣ нишон медиҳанд.